ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Як бор дигар дӯстон хуш омадем. Дар навори имрӯза мисли ҳар вақта 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад бародаро аз 13500 сомон. Навора то охира тамошо кун, лайк зора фаромӯш накун. Бародарое ки меҳмонанд дар канали мо ҳатман обуна шавен ва шахсоне ки мошини фурӯшии замини хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд бародаро. имо ватсап ҳастае, ба тариқи имо ватсап равон кунед мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон зинда бошед бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзара сар мекунем бародаро аз Opel Astra H ки соли барориши 2008 солай, кузов хэтчбекай. Объем мотор боша 8 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холиай, коробкаш автомат. мотор 8 екатекай мегасоҳибаш спорт, документош то 12.07.2022 ҳастай. мошин ҳолаташ хубай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Москва бародаро қарор дорад. 420,000 рубл нархаш кадай. харидор аниқ бошафтай биёнаи пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳам дора, метавонед дар ами рақамҳо муроҷиат кунед ба тариқи ватсап. Mercedes-Benz V124 соли барориш нависондагӣ нестай. объем мотор бошад 8 литрай, кузов седанай, сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошин уфтай моторш простои кадагай, мошин ҳамаш 100%. як камбудӣ дора, баллонои ақибаш уфтай, развалаш безеб шудагай. мошин дига ҳамаш 100%, документош як сола ҳастай. иди рамазон уфтай, документаш кадабде мошина. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 38,000 сомон нархш кадай ҳисобаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 220,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай занг занем, биёнаи пеш муомила дора, бо арзон мекунем шаб. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузови универсал. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин уфтай тонировкаш 8 моҳи дига ҳастай. ҳолати мошин беҳтаринай, барид надора, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Колхозобод қарор дорад. 28,000 сомон нархш кадай ҳисобаш. ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 162,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат, занг занед, биёнаи пеш бо муомилат дора, арзон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориши 2011 сол, объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин бародаро дар Русия, дар Московский област қарор дорад. ҳолати мошин хубай, бисёр чизош уфтай нав кардаги мошина, радиаторша, акклиматор масъалаша нав, филтрша, антифризаш хулоса нав кардаги муфтай. мошин ҳама ҷош қоидаи автозапуск, кондитсионер дора, комплектатсияш максималияй ва нархша бародаро нависондагӣ нестай. фақат шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед, занг занед, нархша худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳастад, метавонед ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995 сол, кузови седан. объем мотор боша 6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ несай соҳибаш. мошина ин ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дора бародаро. 17,000 сомон нархш кадай соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 98,000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафта биёнаи пеш бо савдо мешавад. марҳамат шахсони харидор, метавонед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол, кузов седан. объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошина уфтай сатсияниш зурай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбеай. 13500 сомон нархш кадай ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем
78000 рубл мешавад. Харидори аниқ бошофтаи бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзора бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Astra G соли барориш 1999 сол. Объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошин гуфтаи 100% ҳолаташ хубай, камбудӣ нест, фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодо мошин 38000 сомон бародаро нарх шадаи соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 220000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1996 сол. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дорад, бензини холӣ қатъӣ гаштагӣ, газ задагӣ нестай, 4 баллони нав дора, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, мотор навай, хадавойшам нав кардагӣ. коробкаш 100% задагӣ, пусидагӣ варид умуман надора. ягон ҷош шпаклёвка надора. мошин як даст гаштагӣ. мошин зураи састаниш мешини фақат ҳайш мекунем. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе бародаро 13500 сомон нарх шадаи соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 78000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад биёед пеш бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Chevrolet Lacetti соли барориш 2005 сол. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе 25000 сомон нарх шадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 145000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995 сол. кузов седан, объем мотор бошад 8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошина гуфтаи краскаш сӯхтагӣ, харошидагӣ надора, то моҳи январа ҳуҷҷат дора, кафидагӣ варид надора. мошин фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри ваҳдатай бародаро 34000 сомон нарх шадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 197000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи занг занем, биёед ай пеш муомила дора арзон мекунем шав. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Vaz 21099 соли барориш 2003 сол. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш документош навай, срочна пул дар курай, фурӯхта мешавад. мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе 15000 сомон нарх шадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 87000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи занг занем, биёед пеш бо муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 сол. кузов седан, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин гуфтаи беҳад зураи соҳибаш камбудӣ надора. чехолош навай, магнитофон, монитор, задни камера ҳамаш қоидавиай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе 30000 сомон бародаро нарх шадаи соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 174000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи бо муомила дора арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай, гуфтаи дошта бошен, занг занен, пешниҳод кунен, мебинем. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Cresta соли барориш 2000 сол. объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш автомат.
мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега срочно фурӯхта мешавад. соҳибаш маълумоти иловагира нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 35 000 сомон бародаро нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 203 000 рубл мешавад. харидор ниқ бошафтай бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва ниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳаррӯза навъҳои нав ба наво пешкаши шумо кунем. то наври оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.